асомиддин назриев сокини ноҳияи сангвор 12 сол боз ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба русия меравад. тӯли ин солҳо шоҳиди чандин ҳодисаи нохуше шудааст, ки ба сари ҳамватанони муҳоҷираш афтодааст. дар чунин мавридҳо муҳоҷирони якҷону яктан ба кӯмак расидаанд. вақти хеле ҳолатҳо шуд ки ҳамон ба як мушки тоҷики мусулмонем, то есть мо якдигар фаҳмӣ мекунем ба қадри тавоноӣ, мисол як аз 1000 рубл, 10000, 5000 чанд хекадми шароит дора ҷамъ мекунем, равонаш мекунем. охирон бародари мо чӣ мепартоиш ёбҷа. ҳолатҳое мешавад ки хас стройкада бисёр кор мекунем, мисол меғалтан бачо маи мешаванд ки мебаранд бо як ҷамъ мекунем, ҳеч ка надорам. Я бача ё ки ду бача рафтаст кор мера хоҷаги шамагарам ки нигоҳ кана нав рафтаст, баъзиш мераванд нав рафтаст, як моҳ шуда бечора меғалта мезана мебара, ура ҷамъ мекунанд халқ, мисол халқ то исам мардми шиноси хидмо. муҳоҷирон ҳамчунин аз мавридҳое мегӯянд, ки муҳоҷирон якбора кори худро аз даст медиҳанд ё аз манзил маҳрум мешаванду дар кӯча мемонанд ва дигар чизҳое, ки ислоҳашон барои чанд муҳоҷир осон нест. бо назардошти ин дар тоҷикистон пешниҳод доранд, ки бунёди махсусе барои кӯмак ба муҳоҷирон ва хонаводаҳои онҳо таъсис ёфта, сармояи он аз ҳисоби давлат ва худи муҳоҷирон ҷамъоварӣ шавад. яке аз воситаҳои дастгирии ҳукумати тоҷикистон ҷиҳати ҳалли масъалаи проблемаи муҳоҷирон ин таҷҳизодани фонди дастгирии муҳоҷирони миннатӣ аст. яъне ки ҳаст таҷрибаи Филиппин, Бангладеш, Покистон, Ҳиндустон ва фонди дастгирии давлатӣ, фонди ҷамъиятии давлатӣ. чӣ гуна ин фонд бояд таҷҳиз шавад? аввалин транш бояд аз ҳукумат шавад. ақаллан 1 миллион. мо мисли нагуфтем Ӯзбекистон 50-200 миллион. ақаллан 1 миллион. яъне дар ин ҳолат муҳоҷирон дилашон пур мешавад ки ҳукумат, вазорат ва ғайра моро дастгирӣ мекунанд. баъдан чӣ аст фонд? аъзоақии муҳоҷирон. ҳар як филиппине ки ба фолити кори ба хориҷ меравад, пеш аз сафар ба хориҷ $25 ба ин фонд аъзоақӣ месупорад. бинобар ин агар мо ҳамин равандро пурзур кунем, чӣ ки Гулнора гуфтанд дар боди хушон, дар бозгашти муҳоҷирон, ҳалли масъалаи проблеми муҳоҷирон, аз он ҷумла ҳифзи ҳуқуқи муҳоҷирон дар хориҷа метавонад ин фонд яке аз воситаҳои дастгири ҳукумати тоҷикистон шавад. бархе муҳоҷирон ва наздикони онҳо бар инанд, ки агар чунин фонде таъсис дода ва шафофияту назорат дуруст баром монда шавад, бо вуҷуди афзоиши харҷояшон дар Русия, онҳо аз пардохти азоҳақӣ ба чунин хазина истиқбол мекунанд. ҳозираш харҷи муҳоҷиро бе ҳеҷ хишам бисёр. агар фонд ки боша бо хубта мешавад ки одамое ҳастанд ки мисол ягон кас надоранд, мисол ки барои равон кардан шуд, хой бемор мешаванд, хай я одами мурдан зистан ягон чӣ. агар хеле фондҳо ки боша ва дастгирӣ кунанд, то ис хуб мешавад. агар фонди алоҳида шавад, бисёр хуб мешавад, барои ҳама фоидаш мерасад. шӯрат латифов, коршиноси масоили муҳоҷират, мегӯяд, ташкили чунин фонде барои муҳоҷирон пешниҳоди хуб аст, аммо феълан фурсати муносибе барои таъсиси он нест. зеро аксар муҳоҷирон қабл аз сафар ҷойи кори муайян надоранд, мутахассис нестанд ва дар пайдо кардани ҷойи кори мувофиқ мушкил мекашанд. агар фонд ҷамъиятӣ бошад, мақомоти давлатӣ бояд танҳо назораткунанда бошад, на он ки шахсоне ки маблағро тақсим мекунанд. агар хуб мешуд ташкилоти ҷамъиятӣ бошад, фонди ҷамъиятӣ бошад ва маблағ тақсим шавад аз фонди ҷамъиятӣ, лекин назорат аз тарафи мақомотҳои давлатӣ. ва хуб мебуд ки агар инҷо ҳам гӯем ташкилотҳои байналмилалӣ ҳам ҳамроҳ шаванд, зене барномаҳои зиёд доранд дар самти муҳоҷират ва онҳо ҳам назорат сетарафа мешуд, зеро ки ташкилотҳои байналхалқӣ имконият доранд аудитҳои байналхалқӣ гузаронанд. пешниҳоди таъсиси фонди дастгирии муҳоҷирон аз ҳисоби давлат ва худи онҳо дар ҳолест, ки саҳми онҳо дар пешбурди зиндагии хонаводаҳояшон ва рушди иқтисоди кишвар назаррас гуфта мешавад. муҳоҷирон танҳо дар соли 2022 ба тоҷикистон зиёда аз $5 миллиард $220 миллион фиристоданд, ки ин пул ба 49.2% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар будааст. вале нигарониҳо аз камтаваҷҷӯҳии мақомот дар ҳимояи ҳаққу ҳуқуқҳояшон борҳо садо додааст.